додгӯи Исмоили Сомонӣ Хуршед Азизов ҷавони гумонбар ба латтукӯб як духтар дар маркази шаҳри Душанберо 8 моҳ аз озодӣ маҳрум кард. Додрас Хайрат Сангинзода гуфт, ӯ давраи адои ҷазоро дар зиндони низомаш умумӣ мегузаронад. ҳукми додгоҳ рӯзи 24 апрел содир шуд. Хуршед Азизов дар рӯзи охирини мурофиа ба гуноҳи худ иқрор кард ва барои чунин рафтораш аз духтари худ Малика Соҳибназарова узр пурсид. ӯ гуфт: пушаймон ҳастам ва маро бубахш, дигар такрор намешавад. Ҷунайдулло Фозилов, вакили мудофиаи Хуршед Азизов ба радиозодӣ гуфт, додрас имкон дошт ҳукми алтернативӣ, яъне ҷарима таъин кунад, аммо аз ин ҳолат истифода набурд. Наздикони Хуршед гуфтанд, аз ҳукми додгоҳ норозианд ва он боис ба ислоҳ намешавад, беҳтар буд ки ҷарима мебастанд, гуфтанд онҳо. Навори латтукӯби Малика Соҳибназарова сокини шаҳри Душанбе шаби 1 марти имсол аз тарафи корбарони Фейсбук нашр шуд ва вокунишҳои тундро ба бор овард. Дар навор дида мешуд, ки чӣ гуна ҷавон ин духтарро аз бордони мошин поин оварда латтукӯб мекунад ва боз дубора ба мошин зӯран савор менамояд. Навор аз ҷониби роҳгузарӣ сабт шудааст. Малика Соҳибназарова, духтари 23-солае ки рӯзи 1 март аз ҷониби дӯст писараш Хуршед Азизов шадидан латтукӯб шуд, 3 рӯз баъди ҳодиса дар суҳбат ба радиозодӣ гуфта буд, худаш гунаҳгор аст ва аслан намехоҳад Азизов барои ин ҳодиса пушти панҷара равад. ӯ ҳамин суханҳоро рӯзи 24 апрел дар додгоҳ низ баён дошт ва ҳукмро ноодилона донист. Малика Соҳибназарова гуфт, аз рӯи ҳукм ба зинаҳои болотари додгоҳ шикоят хоҳад бурд. Бархе аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ мегӯянд, бо вуҷуди ин ки Малика Соҳибназарова намехоҳад Хуршед Азизов муҷозот ва зиндонӣ шавад, додгоҳ ҳукми худро содир кард ва бояд ба дигарон дарси ибрат гардад.